24 март бахшида ба иди байналмилалии наврӯз дар муассисаи давлатии наврӯзгоҳи шаҳри душанбе мусобиқаи кушод оид ба пойгаи аспдавонӣ барои дарёфти ҷоми пойтахт 2022 баргузор шуд. дар мусобиқаи мазкур варзишгарон аз хоҷагиҳои асппарварии ҷамъиятию хусусии вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ва шаҳри душанбе иштирок намуданд. барои тамошои ин мусобиқа низ ҳазорон ҳаводор аз манотиқи гуногуни мамлакат дар наврӯзгоҳи пойтахт гирди ҳам омаданд. мусобиқаи мазкур бо ташаббуси бевоситаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе роҳандозӣ шуд. дар ин чорабинии варзишӣ чобуксаворони аз 16 сола боло ва аспҳои 2 сола, 3 сола, 4 сола ва аз 4 сола болои зотҳои тоҷикӣ омехта, ахалтекинӣ ва англисӣ қуввасанҷӣ намуданд. пойгаи аспдавонӣ дар 8 давр дар масофаҳои аз 1200 метр то 2000 метр гузаронида шуд. аввалин шуда дар пойгаи мазкур аспҳои 2 солаи зоти омехта дар масофаи 1200 метр ба рақобат пардохтанд. дар даври аввал 14 варзишгар иштирок варзид ва зинаи аввали ифтихорӣ насиби асп бо лақаби сентурион аз душанбе бо чобуксаворӣ Фирдавс Саломов моли худ кард. сентурион масофаи муайяншударо дар 1 дақиқаву 23 сония тай намуд. зинаи дуюмро асп бо лақаби Лал бо чобуксаворӣ Усмонхон Алиев аз шаҳри Хуҷанд моли худ кард. мақоми сеюм насиби чобуксавор Саторов Садриддин асп бо лақаби Авроқ гардид. имрӯз бо дастгирии бевоситаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами омалӣ бо мақсади дар сатҳи баланди ташкилӣ ва омодагии таҷлил намудани иди байналмилалии наврӯз мусобиқаи кушоди шаҳри душанбе оид ба пойгаи аспдавонӣ бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри душанбе дар асоси қарори дахилдори раиси шаҳри душанбе ташкил ва баргузор гардид ки мо шоҳиди ҳар як масофаи муайян гардида ва дави аспҳо ва чобуксаворон гардидем. гуфтан ҷоиз аст ки мақсад пеш аз ҳама мақсад ташкил ва баргузор намудани мусобиқаи кушоди пойгаи аспдавонӣ ин баҳри боз ҳам тарғибу ташвиқ намудани варзиши аспсаворӣ, инчунин ҷалби ҷавонону наврасон ба чобуксаворӣ, дарёфти чеҳраҳои нави ин навъи зебои варзиш ва аз ҷумла таъмини шароити иҷтимоӣ ба хотири истироҳату фароғати сокинони Сарбаланд ва меҳмонони пойтахти айзамон шаҳри Душанбе маҳсуб меёбад. дар пойгаи дуюм 11 аспи зоти омехта дар масофаи 1200 метр нерӯсанҷӣ карданд. дар ин пойга асп аз шаҳри Ҳисор бо лақаби Арсенал зери роҳбарии Анушервон Маҳмудов аввалин шуда ба мара расид. зинаи дуюмро асп бо лақаби Ситора аз хоҷагии деҳқонии бегиҷони шаҳри Роғун зери роҳбарии Маҳмадшоҳ Исроилзода амоли худ кард. ин чобуксавор 2 сония кам аз зинаи аввал дар 1 дақиқаву 23 сония ба хати мара расид. ҷои сеюми ифтихориро чобуксавор Алиев Насимҷон аз ноҳияи Рашт моли худ кард. дар пойгаи сеюм 7 аспи 3 солаи зоти тоҷикӣ дар масофаи 1200 метр ба рақобат пардохтанд. дар ин нерӯсанҷӣ зинаи аввали ифтихориро аз бо лақаби секретариат аз шаҳри Душанбе бо роҳбарии чобуксавори моҳир Фирдавс Саломов моли худ кард. Фирдавс хати ниҳоиро дар 1 дақиқаву 17 сония убур кард. мақоми дуюмро аз бо лақаби Бомдод аз ноҳияи Фархор зери роҳбарии Ҷумаев Азамат соҳиб гардид. сеюмин шуда дар пойгаи мазкур чобуксавор Баҳодур Алиев бо асп бо лақаби Пайвор аз шаҳри Душанбе моли худ кард. Баҳодур Алиев масофаи муайяншударо дар 1 дақиқаву 22 сония тай кард. дар пойгаи чорум бошад 8 аспи зоти Ахалтекинӣ дар масофаи 1200 метр нерӯсанҷӣ карданд. дар ин нерӯсанҷӣ асп бо лақаби Сарбаланд аз шаҳри Душанбе бо роҳбарии Фирдавс Саломов дар 1 дақиқаву 21 сония аввалин шуда хати марраро убур намуд. зинаи дуюмро низ асп бо лақаби Самарқанд аз шаҳри Душанбе моли худ намуд. дар пойгаи мазкур Самарқандро Меҳроб Шамшеров роҳбарӣ мекард. ӯ масофаи муайяншударо дар 1 дақиқаву 28 сония тай намуд. зинаи сеюми ифтихорӣ насиби Қандил Раҳмонов аз ноҳияи Файзобод гардид. ин чобуксавор бо асп бо лақаби Алмос масофаи 1200 метрро дар 1 дақиқаву 33 сония тай кард.
дар пойгаи панҷум якбора 8 аспи зоти омехта дар масофаи 1200 метр ба рақобат пардохтанд. дар пойгаи панҷум аввалин шуда масофаи 1200 метрро дар 1 дақиқаву 23 сония чобуксавор Шорух Ятимов бо асп бо лақаби Заврақ тай кард. дуюмин шуда Аҳмадшоҳ Аҳмадзода аз ноҳияи Рашт бо асп бо лақаби Мага дар 1 дақиқаву 30 сония ба марра расид. мақоми сеюмро чобуксавор Хуршед Сатторов аз ноҳияи Фархорд моли худ кард. ин чобуксавор масофаи муайяншударо дар 1 дақиқаву 31 сония пушти сар намуд. аз соли 2016 ишидае ки дар ҳамин мусобиқаҳо иштирок мекунам. аз сабаби результатом, аз сабабе ки бисёр ҷоизаҳо финалҳоро задам, сазоварҳои ҷойҳои аввал гаштам, маро мураббӣ ҳамчун тренер мондаям. аз ҳисобе ки жакеём травма доштам, ман дар ҳамин мусобиқа ба ҳамчун мураббӣ иштирок намудам, ҷойи аввалро ишғол намудам. дар пойгаи шашум аспҳои зотҳои омехта дар масофаи 1200 метр нерӯсанҷӣ намуданд. масофаи муайяншударо Далер Сафаров аз ноҳияи Файзобод аз хоҷагии деҳқонӣ Дошмандӣ бо асп бо лақаби Приз дар 2 дақиқаву 22 сония тай кард. зинаи дуюмро Ҳасан Зоидов аз шаҳри Душанбе бо асп бо лақаби Энергетик моли худ кард. ӯ масофаи муайяншударо дар 2 дақиқаву 23 сония пушти сар намуд. зинаи сеюми ифтихорӣ насиби чобуксавор Хуршед Сатторов аз ноҳияи Ховалинг бо асп бо лақаби Гуланг аз хоҷагии деҳқонӣ Мир соҳиб гардид. Хуршед Сатторов масофаи 2000 метрро дар 2 дақиқаву 24 сония тай намуд. дар пойгаи ҳафтум аспҳои 4-солаи зоти тоҷикӣ дар масофаи 1200 метр нерӯозмоӣ намуданд. дар ин пойга 4 асп бо лақабҳои Разгром, Адмирал, Главком ва Тесла аз шаҳри Душанбе, ноҳияҳои Ховалингу Файзобод рақобат карданд. дар нерӯсанҷии мазкур асп бо лақаби Разгром зери роҳбарии чобуксавор Манучер Шарофиддинов дар 2 дақиқаву 16 сония аввалин шуда ба хатти ниҳоӣ расид ва медали тиллоро соҳиб гардид. Фирдавс Саломов аз шаҳри Душанбе бо аспи Адмирал дуюмин шуда масофаи 2000 метрро тай кард. Хуршед Сатторов бо аспи Главком дар 2 дақиқаву 20 сония сеюмин гардид. дар пойгаи ҳаштум ки барои ба даст овардани ҷоизаи асосии мусобиқаи кушоди шаҳри Душанбе оид ба пойгаи аспдавонӣ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе баргузор шуд. 7 аспи 4-солаи зоти англисӣ вориди рақобат шуданд. дар ин пойга 3 асп аз шаҳри Душанбе, 2 асп аз шаҳри Хуҷанд ва 2 аспи дигар аз ноҳияи Фархор иштирок намуданд. масофаи муайяншуда ки 2000 метрро ташкил медод, аввалин шуда ба хатти ниҳоӣ аспи Анушервони Рустам бо тахаллуси Шарқ аз шаҳри Душанбе таҳти идораи чобуксавори моҳир Фирдавс Саломов убур кард. ин масофаро Шарқ дар 2 дақиқаву 6 сония тай намуд. асп бо тахаллуси Филюарид аз Душанбе таҳти идораи Садриддин Сатторов дар 2 дақиқаву 8 сония ба хатти ниҳоӣ расид ва зинаи дуюмро моли худ кард. дар ин нерӯсанҷӣ мақоми сеюм насиби асп аз шаҳри Хуҷанд бо тахаллуси Метеор ки таҳти идораи Шукрулло Хуҷа Усмонов ҳаракат дошт. нафароне ки дар мусобиқаи мазкур ҷойҳои якум, дуюм ва сеюмро ишғол намуданд бо тӯҳфаҳои арзишманд, диплом ва ҷомҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва Федератсияи пойга ва бузкашии ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардиданд.